شكرا لك ربي، حمدا لك ربي، أحييت روحي وأنرت قلبي. شكرا لك ربي، حمدا لك ربي، أحييت روحي وأنرت قلبي. وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي. وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي. إنني سعيد عشت من جديد لفعل ما أريد باسمك قيومي أصحو من نومي، بك يحلو يومي وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي. وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي. إنني سعيد عشت من جديد لفعل ما أريد ربي كم أعطيت ولروحي أحييت، نورت طريقي ورزقت وعافيت. أشعر باطمئنان قلبي فيه آمان، ينبض بالإيمان وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي. ассалому алейкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. раҳмати калон дӯстони азиз барои табрикот, барои суханҳои хуб ки ҳоло ки видео дар ютуб паҳн нашуда, лекин дар телеграм ки ма гузоштум ки таваллуд кардам. бисёриҳо пурсидаанд ки ягон кас дига таваллуд карда? Не дӯстони азиз, ма худам таваллуд кардам. И хоҳари Зайнабай тӯли 10 сол ма таваллуд накарда будам. акнун ина якта хоҳараки дига кардем, Зайнабҷонда. дӯстони азиз, меҳмони нави хонаи моай барои шумо камтарам боша навор кардам ки подписчиком дар тӯли 6 соле ки ма канал дорум медонистанд, бо ҳамроҳи ма бошанд, ҳамаи хабарҳоро донанд. рӯзи 24 ноябр соати 6 саҳар таваллуд кардам. Дина хона омада будам. имрӯз хостум ки навора барои шумо пешкаш кардам. дӯстони азиз, раҳмат барои ҳаматон. медонам ки боз ҳозир табрик мекунен. ҳазор раҳмати калон аз ҳамаи шумо миннатдорум. худованд аз шумо розӣ бошад. дӯстони азиз, кадоме ки мехоҳад ки дар ширкати Кариягӣ Атомӣ кор кунад, ман ҳозир камтарак маълумот медиҳам, барое ки ман худмам кор мекунам. дӯстони азиз, ин беҳтарин ширкате ки ширкате ки даромад дора, ҳам маоши баланд дора, ҳам чизе ки мехарен чизош нағзе, ҳамин маҳсулотош фоиданокай. биодобавки витаминҳо дора, чанд намуд витаминҳои бақувват дора. якташ бо ҳамин беҳтарин витамине ки хемохим ҳастай, дар тамоми ҷаҳон аллакай паҳн шудагиай. косметикаша медонед ки дар ҷаҳон номери якай. дӯстони азиз, шумо ҳам метавонед ки дар ҳамин кор пайваст шавен, регистратсия кунен, бо нархи арзон харидорӣ кунен. иҷода сурок надора ки шумо ки чанд қадар пулда дар чанд қава харид кунен. дар як солам, дар 6 моҳ ҳам шумо дар 200 сомон харид кунен, шумо обуначии ҳамин ширкат мешавед. меистен, кабинетон фаъол мешавад. як чизам ки ҳар моҳ як дона чиз, зубнои шотка, зубнои паста, чизои лозима харид мекунен, кора давом метиҳен. дӯстони азиз, баъд муҳимаш ҳам кремои нағз дора, кремои барои тахти
терура хушрӯ кардан, тамоми намуди биодобавки дора, пудра, кушон, косметикаҳош нағзе. Ман худам харид мекунам дӯстони азиз. Ба наставники беҳтарина барои шумо пешкаш мекунам. Кадоме ки мехоҳад кор кардан, номеро дар рӯи экранай муроҷиат кунен, шуморам кор кунен дӯстони азиз. Беҳтарин наставнике ки шуморо ёрдам метиҳад. Командаи беҳтарин дорем мо дӯстони азиз. Барои ҳамин шумоам ки хоҳем ки маоши ҳар моҳа бигирем, маблағи иловагӣ дошта бошен, зиндагитона дигаргун кунен, номерои рӯи экранда муроҷиат кунен. Телеграм каналам дорам, телеграмшонам мемонам, поёни наворда номерошонам мемонам. Рост телеграмшон дароен, даруни телеграм медароен, аллакай саволотонам метиҳен, мепурсен. Боз бисёртар ягон маълумот аз худшонам бигирен. Ама бисёр шафаҳ мондам дӯстони азиз. Бо метавонед аз худшон бигирен, кора сар кунен, шуморам ба қуллаҳои баланд бирасен, соҳибои маошҳои баланд бишавен. Дар инҷа дӯстони азиз боз тарзи тайёр намудани як ширинӣ осона ки пеш аз таваллуд карданам буд. Ҳамин хел сметанаҳо дар холодильник монда буд. Гуфтам як хел печёнякҳои осона кунам ки кӯдако ҳамин чизи песочня нағз мебинанд. Баҳри ҳамин фарзандо 1/2 кило сливочни маслоро гирифтам, дар ҳарорати хона мондам. 3 пиёла орд гирифтам, 1 қошиқи калон разрихлителя, ҳамин 18 грамма пачкои калона ҳамроҳ кардам, умоча кардам аввал. Баъд дар инҷа гирифтам 2 дона тухмои калонай дӯстони азиз, шакарай 200 грамм шакар гирифтам. Камтар гуфтам хамири ширинак шавад. Баъд иҷада бо гирифтагим 300 грамм сметана. Ҳамаша якҷоя карда хамира мешӯрем. Хамири на сахти бад, на сусти бад, миёна. ҳозир дар навор нишон додагим мебинед. Хамира мешӯрем, 2 зуволаи калонро тақсим мекунем. Баъд мегирем тӯна карда, чӣ қолаба ки дошта бошен, чӣ шакле ки бошад мешавад. Ман шакле ки нав якта дилак харидам, сердечко ба ҳаму кардам. Беҳад печенакҳои хушрӯ омада, бо ҳамин резонак чойкати хушрӯ меравад. кӯдакодам нағз мебинанд. Ай ҳамин намуд осонтарак, ҳайф нашава гуфтам сметана пухтам. Беҳад печенакҳои хушрӯ омада духтаро. ҳозир бинед нишон медиҳам. Шумо ҳам метавонед пазен дар ҳарорати 200 пухтам. Духовкада дар байни духовка. Бисёриҳо савол метиҳанд, подписчикои нав пайваст мешаванд. Духовкаи маро мепурсанд. Видеоҳои пеша тамошо карда комент нависиянд. Духовкаи ма чӣ хелие, ба чӣ духовка мепазам. Духовкаи светияй дӯстони азиз, дар Тоҷикистон ки зиндагӣ мекунам, светияй ханза беҳтарин газови плитай, ҳам плитаи болош бахватай, ҳам дарунаш. ҳозир аксия рафтистай дар Мастерок. подписчиком рафтан, ҳатман чанд подписчики ки ма бисёр мепурсидан ханзара алифқати ҳозир гирифтан кредит ай ҳамин вай Мастерок. шумо ҳам метавонед духтаро равен бигирен. уҷода ма хеле барои тавсияе ки ҳамчун пухтапаз кулинария фудблогер шумода пешкаш мекунам ки ҳамин хеле духовкаҳои нағз гирен духтаро ба кирой гирифтан шава. вақте ки як бор пул расход мекунед, чизи нағз гирен, чандин соло хизмат мекунад. бо алифқати выгоднитара. ба ҳамин алиф ма худам усол гирифта будам, хеле чай Мастеро гирифтам. ака ҳозир ҳамаш чиз дорам да, чизе ки намедоштам бо мегирифтам. дӯстони азиз, шумо ки агар ки лозимтон боша равен гирен. ин як шансае ки майда пулша метиҳен, чиз шумода мемона. агар хоҳед наличи равен наличиро ҳам бигирен, мешава. лекин беҳтарин духовкара шумо сазовор мешавед. уҷода вестелам дора нағзай, боли мепурсен беғарзай ханза бо ҳастай. духовкаи ҳамия намуд арзонтарай, ба буҷет туғри мегира, бо бақувватай. Туркия дӯстони азиз, кристаллай. ҳамира ман чанд подписчиком пурсидагия гуфтагиям. барое ки ҳамин саволо бисёр меша, ман хостам ози ҳамаша наворда мегум. бо як одами намефаҳмидагӣ ки мегира раҳмат мегада, як чизе ки истифодааш мебара. мо занҳода ҳамин газови плитаи нағз дар корай, бо сифат боша ки хизмат куна, качествои ҳамо сири ҳамаш яхел нестанда, баъзеош сири ҳамо азелит вақте ки мепошем меравонаша. ҳамо нағзоша барои шумо дӯстони азиз пешкаш дорам. шумо ҳам метавонед ки харидорӣ кунед. баъд духтаро дар болои ҳамин печенако хостам ки тухм кунам. шумо агар ҳичи ҳам накунед мешава. тухм мекунед, камтар хеле золотисти бо рӯшани блестящий мешава. ин ҳамин хел рецепти оддӣ барои шумо пешкаш кардам.
беҳтарин подписчикҳо дорум. ирӯзо ҳамин хел мепурсидем бисёр ки видеоҳо камай дар куҷоен. ман сюрприз кардам шумода дӯстони азиз. ҳомиладор будам, наметонистам бисёр навор карда, бисёр рост истода бо ҳамин охирон моҳош медонем ки ҳама занҳоя ки барои ҳамин мегӯм дар навором қин мегзарона одам беҳад қинай бо ёш будам ба қувват будам бо сини сол мегзара одам хела хча дига хел тасаввур мекуна ҳиссиёт монда меши слабӣ мешава. ин ҳама хел дӯстони азизи ман иншоалло ки инча калонак шуда ангира бо барои шумо наворои ҳар хелай беҳтарин мекунам. пухтупазо иншоалло камтар ба қувват шавам худман мепазам. ҳамеша ҳастай ман бепухтупаз худам наметонам. мехоҳам ки ҳар чизако пухта ангирам. кӯдаком нағз мебинам, худман нағз мебинам. чизакои бамаза пухтана хӯрданшам барои кӯдакоам мекунам. дӯстони азиз, шумо хавотир нашавед ки ман видео намекунам. мекунам. ман дар ҳомиладорӣ ман кӯшиш кардам ки дар як моҳ 2-3 видеоам шава, канали ман бе видео намона. ина духтарако бинем пичинакои осон оддӣ ки ирам як кӯдакода чизи осони камхарҷ пухтанай шумоам тайёр кунед баҳри фарзандотон. раҳмат барои ин қадар дастгириҳо. лайка фаромӯш накунед дӯстони азиз. иншоалло мунтазир бошен бо распаковкае ки барои ниничара чизои гирифтагира ҳамаша видео мекунам барои шумо мепартом чӣ гирифтам. родо ман рости гап навор накардам ба хотире ки телефон ма набурда будам. родо якташа бурдам. ман ду телефон дорам, якташа не. раҳмат барои ҳаматон. то навораҳои оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед.